ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахште ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 13 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки через имо ватсап ба мо равон кардан барои реклама кардан, барои фурӯхтан. Дӯстони азиз, видеои навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеои навори мо лайк гузоред ва дар комментариya нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира далакорай. Мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. Бародарони азиз, агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред, ёки квартира, ёки мошин, ёки замини фурӯшӣ мехоҳед реклама кунед, дар номерои ватсап ёки имо роя кунед. Бародарони азиз, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем, фурӯшда мемонем. Курси имрӯза бошад 1000 рупӣ баробар аст ба 157 сомони 73 дирҳам. аз шумо хоҳиш мекунем ки бародарони азиз, агар имконият бошад ҳам видеои навори моро дар имотон падилиса кунед, ҳамин силкаш аз ютуб гирен, падилиса кунед. хеле миннатдор мешудем. бошад наворро сар мекунем, рафтем. Якам хонаи фурӯшӣ. Якам хонаи фурӯшӣ мо бародарони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар бульёни Поён, дар 10 сотиқ замин, дар хона кардаги тайёра, хонаш ремонтиш миёнае, обсӯзиш ҳаста, якта калидор дорад, дарахтои мевадиҳанда, се тарафи хона маҳкамае. хона садошона фурӯхта мешавад. Бародарони азиз, нархи арзон кати, нархаш 45 000 сомония, бо арзонам мешавад, савдои хубам дорад. кадоми харидоре ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом кардаги ҳастай, оғулам дорад. яъне ки ҷои гов молам, яъне ки ҷош тайёра, метавонед ки гов молам варда нигоҳ кунед. дӯстони азиз, садошона фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ. кадоми харидори аниқа метавонед дигар маълумотша гиред. марҳамат. мегзарем дӯстон ба дуюм квартираи фурӯшӣ. дуюм квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод, дар Ҷалолиддини Балхи Румӣ, дар районуш, дар центр, яъне ки пеши бозорда қарор дорад. сехонага квартираи дӯстони азиз дар сеюм ошона қарор дорад. хонаҳо дурнуш 6x2, 6x3, намхелия дурнушу калон-калонай, квадраташ номаълум аст. дӯстони азиз, об сӯяташ ҳастай, ремонташ миёнае барои зиндагӣ кардан. дар қарибиш мактаб, мағоза, банк, част, яъне ки ҳамаи чизош ҳастай. дӯстони азиз, масҷид, об сӯяташам ҳастай, қатиш дар дуни хона, мебел, шкаф, диван, ҳамин хел чиёам дорад. садошона фурӯхта мешавад. нархаш дӯстони азиз 160 000 сомония, бо савдо ҳам мешавад ва варианти алиши дорад. бо хонаи заминӣ дар ҳамин Калхозобод буда, ёки заминӣ холӣ кардам алиш мешавад, ёки хонае ки заминӣ бошад тайёр. рақамҳошон дар рӯи экрани шумо, кадом метавонед ҳамин хел варианто ки хариданӣ наметавонед дигар маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 7 километр, дар Нефтинияк. бародарони азиз, дар 6,5 сотиқ, яъне ки қариб 7 сотиқ мешавад. 6,5 сотиқ, 4 дар хона кардаги тайёра, хона под абои тайёра, ремонтиш кардаги ҳастай, абои шахтон ба мақолитон мечаспонед. об сӯяташ ҳастай, дутта подвал дорад, дарахтои мевадиҳанда, ҳавли бетон рехтагӣ, гирди хона маҳкама, дарвоза задагия, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамаи проектош кашидаги ҳасташ. хона беҳтарин, яъне ки ремонт дорад, беҳтарин ҷодае. нархаш дӯстони азиз 60 000 долларае, бо кадоми харидори аниқае, бо арзонам мекунем. гуфтага муомилаи хубам дорад. рақамҳои расияшон ҳастай, имо ватсап дорад, та номеро ва рақамҳои тоҷикистонш имо ватсап дорад. кадом метавонед аям территория хариданӣ бошед, ҷош ҷои нағза метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. дӯстони азиз, агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ки замин, квартира, ки мошин, дар номерои ватсап роя кунед. бародарони азиз, качташ баландтар меояд. агар кадометон ки ватсап надошта бошед, метавонед ки дар ин номерои имо роя кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Гурхӯрда, дар 5 сотиқ замин, 4 дар хона кардаги. дӯстони азиз, хона 4 дар хона, якта магазинам ҳастай, бетонуш рехтагия, хона гирдиш бо семенблок маҳкамай, сохтмони хона почти 80% тайёра. дӯстони азиз, подвал дорад, мағоза ҳастай, бардоштагай, болош маҳкамай, ҳуҷҷатош 100%. нархаш бародарони азиз бо маслиҳатай, садошона фурӯхта мешавад, бо нархи арзон метиҳанд. рақамҳошон дар рӯи экрани шумои на акай баҳром аст, беҳтарин шахс, муомилаи хуб дорад. кадом метавонед, агар бародарон харидор бошед, метавонед дигар маълумоти пурраша ҳамин рақамҳо метавонед гиред. дӯстони азиз, марҳамат. мегзарем бародарони азиз ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Вахш, дар ҷамоати Рӯдакӣ, деҳаи ҳофизи Шерозӣ. бародарони азиз,
6 сотиқ замина, 4 хона кардагии тайёра, 4 ҳуҷра. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, яъне ки муҳайё кардагиай. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, оғул, кухнӣ ҳамаашро дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100%, гирдаш маҳкама, дарахтҳои мевадиҳанда дорад. оби пастиянӣ ҳаст, оби нӯшиданӣ, ҳамааш қоидави дӯстони азиз. срочно фурӯхта мешавад. хона ремонтам дорад. беҳтарин ҷода, дарахтҳои мевадиҳанда. ҷошам ҷои нағза чӣ хеле гуфтам дӯстони азиз. нархаш $25000 бо кадоми харидори аниқай, бо савдо ҳам мешавад. муомилаи хубам дорад бардони азиз. рақамошон дар поёни видео кадомитон харидор ҳастед метавонед занг занед ё ки дар номарои имо ватсап занг занед, ба шумо ҷавоб медиҳанд. маълумот бештар шуд дӯстони азиз худтон мегиред. чойлоби ангурам доштад рӯи ҳаволишам, яъне ки стяж кардагия ҳамаш какнадай. марҳамат дӯстони азиз, хона беҳтарина, арзона, метавонед дигар маълумотша гиред. агар имконият бошад бардони азиз ҳамин видеонавозиро дар имотон падилтар кунед. хеле хурсанд мешавем. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. дӯстон, мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри душанбе дар фирдавсӣ. якхонага квартира ҳаста, дар 11 ошина қарор дорад. 23 квадрати метрай, об суди шастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термикс ҳамаш қоидави ремонти нав кардагия, беҳтарин ремонт дорад. ремонти замонави дӯстони азиз, обуш пастиянӣ. нархаш 157000 сомония. бо хай кадомитон харидори аниқем, бо арзон кадам мехарем дӯстон. рақамошон дар поёни видео. кадомитон агар аям оператори харидани бошед метавонед дигар маълумоти параша гиред. дар қарибиш мактаб, мағоза, масҷид ҳамаш қарибият дар лаби роҳ қарор дорад. ҷош ҷои нағза гуфтагаи соҳибаш. хай бо дигар маълумоти параша метавонед худтон гиред. марҳамат. мегзарем бардорум ба ҳафтум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар, дар шаҳри левакан, ноҳияи сарбанд дӯстони азиз, дар чермёшка назди мактаби 3. 13 сотиқ заминаи бардони азиз барои хона кардан ё ки барои ягон чиз дигар, яъне ки мешавад ҳуҷҷатош ҳастай, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 87000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. муомилаи хубам дорад гуфтагия, кадоми харидори аниқай, бо савдо мекунем гуфтагия. рақамошон дар поёни видео. кадом бардороне ки хоҳиш кардам ки аями тарафо монем, ина вариант 13 сотиқ замин буда. метавонед ки хай чени сотиқ дар коритон хай занг зада гиред бардони аз маълумотша. марҳамат. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшӣ навбати мо бардони азиз қарор дорад дар ноҳияи ёвон дӯстони азиз. 6 сотиқ замина, 6 дар хона кардаги тайёра. хона беҳтарин проект кардагиай, яъне ки хона ремонти беҳтарин кардагиай, ҳамаш қоидави. об суветаш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, канализатсия дорад бардони азиз. нархи хона 190000 сомония ва алишиам ҳастай гуфтагиай, бо ягон квартира кати ё ки ба ягон мошина ҳамахе вариантҳо ҳастай. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастай. гирди хона маҳкама, дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. хай бо дигар маълумотша мегирем. главни соҳибаш гуфтагиай бардони азиз, обуш 24 соат қати свет ҳастай, ҳуҷҷатошам 100% бе ягон камбудӣ. рақамошон дар поёни видео. кадомитон харидор бошед метавонед дигар маълумотша гиред. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар маяковский, рӯпарӯи фабрикаи ширин бардони азиз, яъне ки аниқтараш дар наздикии фабрикаи ширин гуфтагиам хе маълумот. якхонага квартира ҳастад дӯстони азиз, дар 3 ошина қарор дорад. 28 квадрати метрай, об суветаш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон. квартира дар инҷа ранги обшижит буря, яъне ки хайбо дигар маълумоти пураша мегиред. дар қарибиш мактаб, яъне ки садик, мағоза, дорухона, масҷид ҳамаш қоидави ҳастай. ҷош ҷои нағза гуфтагия барои одамое ки семейя зиндагӣ кардан мешавад гуфтагия чизаш. нархаш 177000 сомония, бо кадоми харидори аниқай, арзон ҳам мешавад. ремонтуш хай соза. кадомитон харидор бошед метавонед дигар маълумоти пураша гиред. марҳамат. даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ навбати мо бардони азиз, инам қарор дорад дар шаҳри бохтар, дар пеши вокзал, дар ҷамоати дӯстӣ бардони азиз. 4 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагии тайёра. хона ремонташ миҳонае, об суфед дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, аловхона, оғул ҳамаш қоидави бардони азиз. ядда дарахтҳои мевадиҳам дам дорад. ҷош ҷои нағза гуфтагиат центрда қариб ба дӯстони азиз. хай кадоме ки медона
дигар маълумотша мегирем бардуни азиз. нархаш 285,000 сомония бо савдои хубам мешавад гуфтагия чойлуби ангур дорад рӯи ҳаволиш ситяшка кардагия срочно фурӯхта мешавад гуфтагия кадоми харидори аниқай метавонад ки биёд хонаро ай пеш бидан ё ки бо телефон маълумоти пураша метиҳанд. дӯстони азиз ина марҳамат рақамошон дар поёни видеоай. дӯстон як бор такрор мекунем кадоми шумо агар хонаи фурӯшӣ дошта бошед ки квартира замин ё ки мошин дар номераи ватсап ё ки имо рӯя кунем дар видеои оянда рекламаш мекунем. 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшии навбатӣ мо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар кадом ҷамоат номаълум. 3 сотиқ замин дорад. дар хона кардагии тайёрай ҳастай ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, об, свет, аловхона, оғил, яъне ки ҳамин хечиҳо ҳамаша дорад бардони азиз, яъне ки барои гову молам ҳамин хеҷоам дорад. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 125,000 сомонӣ бо савдои хубам дорад. срочно фурӯхта мешавад. сум дар кора таъҷилан. рақамошон дар поёни видео бардони азиз кадом метавонед ай ҳамин шаҳри Кӯлоб ай ҳам территория харида бошед занг мезанед чӣ маълумоте ки дар кора айхчон мепурсед марҳамат ба бошад навора давом медиҳед. 12 хонаи фурӯшӣ. 12 хонаи фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи восит дар кӯчаи Вализода. дӯстони азиз 3 сотиқ замина 3 дар хона кардагии тайёрай об, свет, шастай ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни баняш дар дурuni хона кардагия, яъне ки хона евроремонта ремонташ беҳтарина об, свет, шастай дигар маълумоти пураша дӯстони азиз айхчон мегирен. нархи хона 160,000 сомония бо хай кадом метавонед харидори аниқен бо савдо ҳам мешавад. гирди хона маҳкамай кӯчаш ҷойсоза, яъне ки ҳамсояҳо зинда кардааст обуш пастени ҳаста бе ягон камбудия. рақамошон дар поёни видеои бардони азиз кадом метавонед агар харидор бошед метавонед дигар маълумоти пураша мегирем. дӯстони азиз ай шумо дӯстони азиз як бор хоҳиш мекунем ки агар имконият бошад видеонавори дар имотон поделиса кунед. ин ҳамин видеоро пауза кунед ҳамин силка шакли дар видеотон дар имотон поделиса кунед. хеле хурсанд мешудем. хеле дастгирӣ барои мо мекардед. раҳмат барои дастгиритон. мегзарем бародарон ба 13 хонаи фурӯшӣ. 13 хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз хонаи фурӯшии деэтажа ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленский район. дар 3 сотиқ замин 6 дар хона кардагия хона деэтажа беҳтарин ремонт кардагия об, свет, шастай ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, гирди хона маҳкамай ҳоҷатхона ва ваннаш дар дуруни хона кардагия бо берунишам ҳаста. дӯстони азиз дигар маълумотшам мегирен. нархаш 180,000 сомония бо варианти алишиам дорад гуфтагия хай варианти худона пешниҳод мекунем. дӯстони азиз галавни ҳуҷҷатош 100% афол мекардам метиҳем гуфтагия бе ягон камбудия. 6 дар хона 3 сотиқ замина гирдиш маҳкамай беҳтарин ремонт кардагия аст. дӯстони азиз занг занед хонаро арзон карда ва маълумоти пураша гирани арзон карда харед. дӯстони азиз ин буд 13 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо бардорад.